салому дуруд бинандагони гиромӣ ва шунавандагони азиз, қабл аз оғози ин қисса аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба канали мо обуна шавед ва зери ин навор лайку шарҳ гузоред. Ин барои шумо на чандон мушкил аст, вале барои мо як дастгирии хеле калоне хоҳад буд. Ташаккур. имрӯз барои шумо қиссаи васияти аҷиби падарро пешниҳод мекунем. марди дорое дар бистари марг буд. писарашро ҷиғ зад ва васияташ кард. писарам, ман бистарӣ шудам ва кори Аллоҳ таоло аст. агар бимирам, аз ту фақат як хоҳиш дорам. маро бо ҳамин ҷуробҳоям дафн кунед. баъдтар падар боз дӯсташро даъват кард ва ба ӯ мактубе дод ва таъкид кард, ки дар вақти кафанпӯшонии ман ҷанҷоли калоне мешавад ва ҳамон замон ин мактубро ба писарам биде. баъди чанд рӯз падар вафот мекунад. писар васиятро ба ҳама гуфт. ҳама ҷанҷол бардоштанд. ин кор берун аз чаҳорчӯбаи ислом аст. мурда танҳо бо кафан меравад, мегуфтанд. дӯсти падар дар миёни ҷанҷол даромад ва мактубро ба писар нишон дод. писар дар мактуб чунин сатрҳоро мехонд. фарзандам, медонӣ ки туро хеле дӯст дорам. ман мурдам, ту ҳам мемирӣ. худат шоҳид шудӣ ки ҳатто намегузоранд як ҷуробро ҳам ҳамроҳ бибарам. сарвати аз худ мондаамро дуруст ва дар роҳи хайр сарф кун. насиҳатҳоямро амалӣ гардон. хоҳӣ ки сарватат пас аз маргат бароят фоида ва савоб орад, пас дар корҳои хайр истифодааш кун. дуоҳои фақирону ятимону толибилмонро гир. аз ман ибрат гир ва фирефтаи нафс машав. оре дӯстон, ҳаёти инсон ба мисли бозии шатранҷ аст. вақти бозӣ шоҳ ҷои худро, вазир ҷои худро ва ҳамин тавр афсар, аспсавор ва пиёдагард ҳам ҷои худро дорад. аммо баъд аз бозӣ новобаста аз ҷову мақом ҳама дохили як қуттӣ гузошта мешаванд. мо дар дунё вобаста аз вазифа ва рафтор дар ҷойҳои махсус қарор мегирему ҳаракат мекунем. аммо умр ки адо шуд, ҳама зери хок хоҳем шуд. дӯстони гиромӣ, ин буд қиссаи имрӯза ки манзури шумо намудем. то нашрҳои минбаъда сарбаланду саодатманд бимонед.